است از ناحیه عینی به دوشنبه آمده است. ҳангоми суҳбат боз маълум гардид ки ӯ иштирокчи. салом ба кулли мухлисони канали Самбои ТВ Екатеринбург. имрӯз шуморо бо яке аз чемпионҳои Тоҷикистон шинос мекунам. Тоҷикистон ва Россия шинос мекунам ки беҳтарин чемпион имрӯз меҳмони канали мо шудааст. акай Амонбек Нематуллоевич аз ноҳияи худи Айни аз роҳи дуру дароз омада имрӯз дар канали мо меҳмон шудааст ва мехостем ки якду сухан баҳри солими ҷавонони солим якду сухан гӯяд, чунки бародарам дар 57 сол қадам гузоштааст. то ҳозира дилашам ҷавон аст, худашам ҷавон аст. имрӯз дар шаҳри Екатеринбург мана бинем ҳамчун медалоша бинем бародарро. имрӯз дави олимпӣ буд ва ҷои намоёнро гирифта. аз ин ҷо медалҳои тиллову нуқрау биринҷӣ ҳамроҳ гирифтааст. як чанд медали тиллову нуқра аз ин ҷо баҳри худ кард ва мехостем баҳри ҷавонои навҷавонҳо чӣ гуфтанӣ аст ин бародар ва ин мусобиқаи варзишӣ чӣ гуна гузашт. аз ин бародар аз худи ин кас мепурсем. пеш аз ҳама саломи дуруди худро ба мардуми шарифи Тоҷикистон ва мардуми шарифи Екатеринбург, тоҷикои Екатеринбург мерасонам ва гуфтанӣ ҳастам ки ман дар таърихи рӯзи 16 июл ба шаҳри Москва рафтам. аз як нафар ки бо номи Стас буд ба тренировкаи ман дар ҳамин пули Искандарпур гузаштанд омад ва дар он ҷо маро сиёмка кард, давҳои мана ва илтимос кард ки ман дар як дави чӣ иштирок кунам Москва, ки сиёмка кунам. ман рафтам рӯзи 28 моҳи июл марафони 42 километра ки бахшида ба 80-солаги профессор Фейсман буд, иштирок кардам ва дар ин ҷо аз мобайни 180 нафар соҳиби ҷои 12 шудам ва ин масофаро дар 4 соату 38 дақиқа тай кардам. яъне номи тоҷикои парчами Тоҷикистонро бардоштам. ман 50 сола ҳастам ва дар қариб 20 шаҳру ноҳияҳои яъне регионҳои Россия дар мусобиқаҳои барои кубокҳои Россия дар мусобиқаҳои байналхалқӣ иштирок кардам ва соҳиби 20 медалу дипломҳо шудам ва дар ин мусобиқаҳо ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва ҷойҳои беҳтаринро ишғол кардам. ва имрӯз бошад ман дар шаҳри Екатеринбург яъне дар мусобиқаи марафонии байналхалқӣ иштирок кардам ва дар масофаи 10 километр аз мобайни 1529 кас ки яъне ман 188 одам яъне ба марра расидам ва ин масофаро дар зарфи 47 дақиқа тай кардам ки имрӯз ана ин ҷо шояд сообщение омад ва дар ин сообщение маро табрик карданд ва дар ин ҷо гуфта шудааст. мана ин сообщениеша хонед. Поздравляем Амонбеку. Хонед конечно. Поздравляем всё. Успешной регистрации на международный марафон. Амонбек, поздравляем. Финиш твой результат. Твой личный. Результат 47 дақиқа, давомаш хонед. ва 45-43 мы радуемся с тобой. Мы гордимся с тобой. имрӯз ҳамин хел чӣ омад ва ман ҳамин ба ҷавонони тоҷике ки дар шаҳрҳои мусофирӣ ҳастанд гуфтанӣ ҳастам ки бештар ватандор бошанд, яъне парчами Тоҷикистон, парчами ватани азизи моро дар шаҳрҳои яъне берун аз ҳудуди марзи ватан бардорам, мисли мани 50 сол. саломат бошед. шуморо табрик мекунам, боз табрик гуфта ва гуфтаниам ки ба тамоми мардуми ҷавон ки меган ки агар хоҳӣ солим бошӣ дав, агар хоҳӣ муваффақият ҳамавақт бошад дав, агар хоҳӣ ки бошӣ солим бидав, агар хоҳӣ ки бошӣ зебо бидав, агар хоҳӣ ки бошӣ доно бидав, агар хоҳӣ ки мони ҷавон бидав. ҳамчун ман бале гапи моро пурра кардед. ташаккури зиёд бародари азиз. хеле шудааст мо дар шаҳрҳои хориҷ Россия мегардем. ба шумо ҳамчун намояндаи тоҷикои шаҳри Екатеринбург, яъне блогерҳои шаҳри Екатеринбург ва Россия,
шуморо аз мана мукофоти мо аз номи канали мо шуморо табрик саломат мекунем. бошед, саломат бошед. Гарчанде мо тоҷик бошем дар шаҳри Екатеринбург, фаромӯш накардем ки Офарин. боз Ин парчами Тоҷикистон. албатта боз шуморо бо беҳтарин мукофоте ки Офарин, ин парчами Тоҷикистон аст. Офарин. марҳамат. Саломат бошед. Туҳфа аз номи Саломат. мардуми ғарибе ки дар Офарин, шаҳрҳои офарин. ғарибӣ, шаҳрҳои Россия ва дигар шаҳрҳо ҳастанд. Табрик мекунем. Саломат бошед, саломат бигзор бошед. ҳамавақт шумо ҳам хеле ҷавон ҳастен, ҷавон монед ва ҳамавақт шумо ҳамчун идеал барои мардуми тоҷик, барои мардуми ғариб бошед ки дар ғарибӣ шумо аллакай чемпиони Россия шудагӣ. албатта инҷо як чи ба хотир мебарам ки дар бораи ман мақолаи бисёре навистам ва дар он ҷо як мақола бо номе биромад муҳоҷири шӯҳратёр. Яъне он ҷо навистам ки дар ҳақиқат ман ҳам муҳоҷир будам, муҳоҷири меҳнатӣ будам ва дар ҳамин муҳоҷири меҳнатӣ бисёр чизҳое ба ватан бурдам. Ҳам мактабҳои дави пойгаҳӣ бо номи Iran, ман давам Rhyme Time вақти тай шуда самоопределение Урал то ҳамин мактабҳои давише гузаштам. 16-17 сол аст ки ман дар ҳамин яъне давҳои давлати Рус дар Тоҷикистон дар Қазоқистон иштирок мекунам ва ҳамчун мутахассис яъне ман чиз таҷрибаи бисёре омӯхтам, таҷрибаи ерево омӯхтам ва оянда мехоҳам ки Тоҷикистон шароити бисёр хуб дорад, мусоидат мекунад, шогирдони беҳтарин тарбия кунам ва парчами Тоҷикистонро мисли худам дар тамоми ҷо бардорам. Саломат бош. Хеле хурсандем ки имрӯз мо бо шумо вохӯрдем ва гуфтанем ба тамоми мардум ки дар ғарибӣ шумо ҳам метавонед ҳам машқ кунед, ҳам кор кунед, мисли ҳамин бародар ки дар ғарибӣ ҳам кор кардааст, ҳам машқ кардааст, ҳам ба мусобиқаҳо иштирок кардааст. Ба Тоҷикистон бисёр медалҳои Офарин. ҷойҳои намуна бурдааст. Офарин. Ташаккури зиёд бародарон, раҳмат ки шумо бо мо ҳастед. Ин видеоро албатта поделиться кунед то ки дигар ҷавонҳо бинанд аз ин бародар камам бошад як чи баҳравар шаванд. Саломат бошед. Даромаи хуб бошед. Раҳмати кунам. Наши предки говорили, если хочешь здоровым, беги, беги. Если хочешь умным, беги, беги. Если хочешь красивым, беги, беги. Если хочешь молодым, беги, беги. Меня зовут Амонбек Нематуллоев. Мне 57 лет. Я участник многих пробегов в разных городах России. Сейчас я нахожусь в Искандаркуле. Я здесь тренируюсь. Вот видите, по этим горам я каждое утро бегаю по 20, по 30 километров. Когда встану 4 часа, я мою свое лицо и говорю: приветствуем природу, приветствуем природу, приветствуем землю и небо, дайте мне силы и энергию. И потом начинаю медленно бегать. Когда вот я бегаю, я разговариваю по своему телу. Я говорю: спасибо, мои ноги. И иду и говорю: спасибо, мое сердце, ты самый крепкий. И говорю: спасибо, мой мозг, ты управляешь моим телом, спасибо тебе. Я поднимаю свой тонус и бегаю, начинаю бегать. Я живу отсюда 50 километров. Я живу в Войнинский район, 50 километров отсюда далековато. Сейчас вот летом я здесь тренируюсь. Я уже 25 лет я бегаю постоянно по горам. В советские времена, когда мне было 35 лет, я вот начал бегать. У меня много опыта, да, вот. Я написал статью, свои идеи, чтобы здесь, вот видите, здесь красиво, да, чтобы организовать международный горный марафон. Да, у меня есть мечта, у меня есть сил, чтобы бегать вокруг мира. Я всегда выступаю за Таджикистан. Приезжайте у нас в Таджикистане, вот, в Искандаркуле, тренируйтесь здесь. Здесь очень красивое место. баргузории дави марафонӣ ки ба таҷлили рӯзи пойтахт бахшида шуда буд, тамоми давандҳои кишварро ба ҳам ҷамъ овард. миёни шумораи зиёди иштирокчиён чеҳраи нави варзишӣ пайдо гардид. агар хоҳӣ ки бошӣ солим, бидав бидав. агар хоҳӣ ки бошӣ зебо, бидав бидав. агар хоҳӣ ки бошӣ доно, бидав бидав. агар хоҳӣ ки монӣ ки ҷавон, бидав бидав. ба ақидаи шумо ӯ чанд сола аст? фикр мекунам 50 сола.
ҳа қариб ки дуруст гуфтӣ, вале ман боз 8 соли дигарро илова мекунам, яъне 58 сола. акнун тасаввур бикун ки ин мард 58 сола буда барои иштирок дар дави марафонӣ ки масофааш 21 километр аст аз ноҳияи айнӣ ба душанбе омадааст. ҳангоми суҳбат боз маълум гардид ки ӯ иштирокчии давҳои марафонӣ дар челябинск, краснотуринск, екатеринбург, сухойлок, призёвский, ревда, перва, уралск ва дигар кишварҳо низ будааст. амонбек неъматуллоевро дарҳол ба студияи телевизиони ҷаҳонамо даъват кардем. танҳо ба хотири ин сабт ӯ ба ноҳияи айнӣ баргашта бо медалу ифтихорномаҳояш омад. барои ба навор гирифтани ҷоиза ва аксҳояш аз макони мусобиқот 3 мез лозим омад. ҳангоми сабти телевизионӣ қаҳрамони барнома аз пирӯзиҳояш сухан мегуфту моҳияти варзиш, хусусан давру шарҳ медод. пас аз сабт ӯ моро ба зодгоҳаш даъват кард, яъне мехост исбот кунад ки ҳангоми давидан ба масофаҳои дур хастагиро эҳсос намекунад. мо монда шудем алаки ва ман гуфтам ки ман тезҳаракат ҳастам, биё гуфтам ҳамин кам худамро дар давидан диҳам. даъвати амонбек неъматуллоевро бахши варзиши шабакаи ҷаҳонамо пазируфт. роҳсӯи айнӣ деҳаи зосун гирифтем. айни шаҳракест ки дар қисми ҷанубии қаторкӯҳи зарафшон ҷойгир шуда, маркази ҷамоати деҳоти айнӣ ва ноҳияи айнӣ буда, дар тобеияти вилояти сурди ҷумҳурии тоҷикистон аст. ҳамкорамон Комрон барои сабти ин наворҳо хеле кӯшиш кард. шукри истиқлоли кишвар ки имрӯз имкон дорем рӯи чунин роҳҳои ҳамвор ҳаракат намоему аз тамошои кӯҳҳои сарбафалак ва боду ҳавои дилнишини тоҷикистон бархурдор бошем. албатта рӯҳия дигар мешаваду илҳом низ меояд. рӯи варақ нақшаи барномаро тартиб додем. мехостем ҳарчи зудтар ба деҳа расиму корро оғоз намоем. вале чун ба макони сабти барнома расидем, диққатамонро осорхона ва нимпайкараи нақибхон турал ки маҳз дар деҳаи зосун сохта шудааст ба худ ҷалб намуд. то он даме ки оиди шоир ва яке аз суханварони гавҳарчини адабиёти тоҷик аз забони сокинони ин деҳа ба худ маълумот гирифтем, аллакай моҳтоб дар деҳаи зосун ҷилва мезад. хаста ҳам шуда будем. ҳамкорам Шаҳоб гуфт ки ҳатман субҳи барвақт ба кор шурӯъ мекунем. яъне ҳамроҳи амонбек неъматуллоев пас аз аввалин садои хурус бедор мешавему ба машқ мебароем. акай Шаҳоб. вале Шаҳобро аз хоби нозаш бедор кардан хмон дер кардем. барои наворбардори мо Муҳаммад ба осонӣ ба даст наомад. Шаҳоб ки тӯли роҳ фақат нақша тартиб дода буд, ҳолатҳои ба амал омадаро шояд акнун дар хоб медид. қаҳрамони барнома бошад чун ҳама рӯза аллакай 4 соат пеш аз хоб хеставу ба варзиш машғул шуда буд. умуман фикри бад накунед. акнун аниқ аст ки пас аз наҳорӣ ва шунидани овози булбул ба кор шурӯъ мекунем. пас аз истеъмоли шири тоза, қаймоқи болаззат, нони чакдонии манзили Амонбек ва бӯйдани гулҳои тару тозаи завҷаи ин хонавода ки ҳамкорамон Зарина то ҳол ба ёд меорад, ба сабт баромадем. албатта ҳамоно зери таъсири суруди дилнавоз. имшаб ба хоб ай нозанӣ хоки дарад бусидаям азизам ҷон ҷон. амонбек неъматуллоев тавассути варзиш миёни аҳли деҳа нуфуз пайдо кардааст. якҷоя бо ӯ ва наздиконаш паси кӯчаву танкӯчаҳо қадам зада аз пирӯзиҳояш ҳарф мезадем. манзараҳош дар ҳақиқат ҳамин обҳои зебо дорад, обҳои сур ва бахам. вай ба монанд манзараи тоҷикистон монанд чашмаҳои зебо дорад. амонбек неъматуллоев аз ҳар як мусобиқот бо хотироте баргаштааст. хотираҳояш бою рангинанд. новобаста аз ҳамаи сафарҳо тоҷикистонро дар мадди аввал мегузорад. гарчанде ки ҳамсуҳбати мо субҳи барвақт аллакай ин масофаро тай намуда буд, вале дар чеҳрааш хастагӣ эҳсос намешуд. хастагӣ аллакай гурӯҳи эҷодии моро фаро гирифта буд. тӯли 35-40 километр тай мекунад, вале аз ҷиҳате ки мо бо онҳо хостем як барномаи барои Шаҳоб метрҳо аллакай ба километрҳо баробар шуда буданд. 100 километрро тай кардем. айни ҳол чанд километр шуд? 110 километр. албатта. дар ҳақиқат қувваи қаҳрамони барномаамон ғайритабиӣ будааст гӯем ҳам хато намекунем. ҳар субҳ Амонбек ин кӯчаҳоро тай мекунад. ҳар субҳ. чӣ гуна ӯ хаста намешавад? мамаҷон хаста нашудӣ? ба пайда нашуд чӣ? ман аллакай хаста шудам. лекин қаҳрамони барнома аллакай 20 дақиқа шуд моро дар боло интизор.
бё тезтар аре. ҳатто дар як ҳолат кӯмаки ман ба ҳамкорам таҳмин нарасид. баръакс бозкош сабук ҳам бошад. сипас боз роҳамонро давом додем. замони ин макон номи заҳматободро гирифта буд. амонбек мегӯяд ки сокинони деҳа дар ҳақиқат заҳмат кашиданд то ин ҷо ба як макони зебо табдил ёбад. дар ҳар кӯча оби тоза ҷорӣ аст. оби батам дастанд. акнун бибӣ ва набирагонаш дар ин фасли зебои сол аз табиати нотакрори зодгоҳашон баҳра бардошта ҳузури ҳар як меҳмонро бо як меҳр истиқбол мегиранд. امشب بخواب мегӯянд ки ошом гармегузорӣ дар баландиҳо гузор. мисраҳо шояд ба хотири ана ҳамин манзараи зебо, дилнишин ва нотакрор эҷод шуда бошанд. акнун сабаби пайваста дар ҳаракат будани амонбекро пайхас мебарам. табиат. ӯ пайваста такрор мекунад ки бо табиат буданро дӯст медорад. вазидани шамолаки пурнакҳат ки шохаҳои дарахтони ин нуқтаро низ ба рақс дароварда буд, каме истироҳат намудему ташнагиамонро бартараф кардем. тамоми мардуми деҳа ба ана ҳамин обҳои тоза дастрасӣ доранд ва мо низ гурӯҳи эҷодӣ имкон ёфтем ки аз обҳои ширини ана ҳамин диёри нозанин баҳра барем. дар ҳақиқат ширин буд. истироҳати гурӯҳе аз кормандони эҷодӣ каме дертар давом кард ва гурӯҳи дигар бошад суҳбатро идома доданд. мо бошем аз ин масофаи дур ба онҳо менигаристем. даври ҳамин кӯдакию ҷавонӣ ман дар ҳамин ҷо гузаштааст. خب در کدوم مرحله در کدوم موقع شما؟ ما در همون موقع که همون خانه ما همون کوی چی است؟ کریشه. کریشه طرفی همون راست فرم دیگه ایکو؟ دروز یعنی. دروز فرم دیگه. همون پایان همون راست فرم دیگه همون خانه ما. اونجا پیشتر کریشه نبود. همون بابای چی بود همون داره دو بابایی بود همونجا ما خیلی بعد وزیر دودرام در اونجا 3 نفر دودرام زندگی میکند. مساحتش کمتر بود. خانه در کردگان. خانه البته در این زمانوی در همونجا زندگی میکند. این جایی که ما همراه شما قدم مونده رفتیم اینجا چی میگفتم اینجا یک دوره بود که حاضر یک قشلاقی کلان شده است اینجا البته همینجا یک قشلاقی کلان شده. خب چی نام دارد اینجا؟ 70 خوجگی زندگی میکنن اینجا حاضر محمود آباد میگن. من بچه بودم پیشتر ما مالپایی میبرم بلندی ها بود همین بلندی که در بالا است همونجا مالپایی میبرم فقط در اونجا چی بود گشتم بود مور همین چی بود کنافسا میگشت حاضر همین میگه که دستی آدم ایجاد گل است در یک مرور زمان وقتی که جناب اولی چی دادن به مردم که همون زمینهای نابود گرفته آباد کنید. این راهی آب است؟ اینجا ببینید همینجا همین راهی آب است. مردم همینطور یعنی وقتی بارون برات برساند اینجا اصلا وای زناد بارون چی زناد اینجا جوی وای سیل فرود دادن بسیار سیل میفرود همون طرف با همون قلیوش روش افته اصلا میگیره. خب خطر ندارد؟ خیلی اینجا خطر ندارد. اینجا سیل مایده میفرود مایده چه میفرود. در مسکو خدمت کردم. بعد از خدمت اومده بعد فاکولته زبان ادبیات گذاشتم. فاکولته آموزگاری زبان ادبیات گذاشتم. چیز دانشگاه آموزگاری به نام صدرالدین عینی امروز. بعد سال 1987 منو تمام کردم. راحت گرفتم اومدم سال اول در دهه غبیروت کار کردم من. در طرفی شنبه رو در طرفی شنبه رفتم. بعد دهه آذوب کار کردم یک چند سال. بعد اومدم قشلاق کار کردم در مکتب میانه کار کردم. یعنی پیشه کردم مکتب. بعد این مکتب کی تشکیل شد؟ این مکتب همون اگر اینجا معلوم است نمایان است همون کورپوسی که اون دو تا کورپوس دارد بود. پیشتر ما میخوندیم ما همونجا تمام کردیم. لیکن این کورپوسی که حاضر میبینید این سال 1987 ساختن اینا. در این مکتب هم چون از طرف حکومت یعنی مربی ورزشی کار میکنم. شخص خاکسار حلیم شاگردانشان را به حد دوست می‌دارند. شاگردانشان فقط حرکت میکنند که شاگردان در تربیت روحی و تندرستی خودشناسی ملی و طرز حیات سالم برای رشد نسل نورس خدمتی باسزا دارند. این روزها شاگردانشان پیرو اون کس هستند در ترقیات رشد ورزش
در جمهوری تاجیکستان سهم خود را گذاریم. هیچ کس از پیش خود چیزی نشد، هیچ آهن خنجری تیزی نشد. واقعا هم استاد نعمت‌الله آموزه که از استادان ورزیده جمهوری شناختن و استاد خیلی شاگردان رو تربیت کردن. از آن جمله من هم شاگرد استاد میشم. استاد از سن پیری خود نگاه نکرده، هر سال به ورزش پگاهی روزی دویدن مشغول هستند. من همراه استاد هر سال همراهشان هستم. استاد با من نازوکی دویدن رو خیلی آموختن. زاسونکوهای بلند داره، چشم سارانی زلال و بچه مردانی نامدار داره. مردمانش مرد میدان و زکی، افتخاری تغرلی شیرین زبان و امان بکی دوان داره. امان باقی نعمت‌الله در سطح ورزشی سبب در شهرهای 18 شهری روسیه اشتراک کرده در داوهای ملی ورزشی سبب در 5 کیلومتر، 7 کیلومتر، 10 کیلومتر جایهای نمایان را اشغال کرده. صاحب مدال های طلا، نقره و برنج گرفته شده. با عقیده شیری چیموی دوند مشهور بنگلادشی زندگی این خود یک صورت است. پس بیدو تا قله‌های بلندترین زندگی را دریابیم. боз чанд соате меҳмони модари Амонбек Неъматуллоев гаштем. сарчашмаи фатҳи қуллаҳои баланд аз дуои модарон аст. چی خیلی بیبی جان؟ بازه خوبه. الهیم خدایا و پروردگار 18,000 عالم همه کن مایون بریم پیر شوید، پیر جهانگیر شوید. الهیم به کمال پیری رسید. کلینایی اکن بچه دار، عزت دار، حرمت دار. منم لیکن نقص که کلینو نقص. من اگر که اون تو چطاق باشم اگر کلینایی هم چطاق میشه رفت. حرمت میکنن بچه ها در برون فاتحه میگیرن. همینجا رویم فاتحه تید، شهر میریم فاتحه تید. از در درون مادر میپرسن مادر چه خیلی کسل میشدید، سهر هستید. میگون هویش من بس. اما مقطع میومد فقط یک تور بابا نبینم و چیز در میکرد و همه تک تک بچه های جمع میکرد. فقط گروش بازی مشق و رفته خب مکتبم خوند، مکتب اولیم خوند که همه کسمه دستش نداد. پادومین همه کسم داشت. خواهی اکن سربلند شود الهیم از این با زیادتر. қавиродагӣ, қувваи табиат, дуои модар, дастгирии наздикону пайвандон асоси музаффариятҳои қаҳрамони барномаамон мебошад. شیدت عبیرو دارم هم نکه صحت رو ما باز آمد میجگان سیاه عزیزم وای وای از دیده خواب میبره از دیده خواب سینه تاب عزیزم وای وای از چهره آب میبره از دیده خواب سینه تاب عزیزم وای وای از چهره آب میبره
امشب به خواب نازنی خاک درد بوسیده‌ام عزیزم. از آب‌های شیرین همین دیار نازنین بهره بریم. یه بار دیگه بگو. چخیلی بوده پیکرنا؟ خاک درد بوسیده‌ام عزیزم جان جان. ای مستی شراب نازنین عزیزم وای وای از این خواب میبرم.